Салом алейкум мардум, ма Парвиз, ай Нью-Йорк, ай хона, имуи сара бинем парикмахерскио маҳкам. Дар хона шидем коротон хуб, ҳама каса назен. Дуре хайқа саволотонда ҷавоб дидем дар бораи грин-картаи нав. Ами 5 майда бояд ҷавобош маълум мешид. Аввал салом алейкум. Дина твиттери якта американский официальный сайтошон да твиттерш дада, твиттер аз ранги инстаграм, аки бисёр вақт политико ҳавай истифода мебаранд. Ҳамҷада навистиянд ки грин-картара то 6 июна продлит кардиянд. Яъни 5 май не 6 июнда мондиянд. Лекин официальный сайтошон да ҳеҷ чиз нест. Ами соб ҳайронум, аки бовар кунем ё бовар накунем. Насиб боша иваз намеша, барои ки официальный сайти худи грин-картада то ҳози ҳам 5 май. Ха иншалло бинем кани кам мондай. Где-то то 30-31 май уже мумкин ки ҷавобай кунанд, сайтшон да обновит кунанд ё накунанд. Лекин дар сайти официальный твиттера мегӯянд, ки касе медонад твиттера, дар твиттер навистиянд ки чия то 6 июна продлит кардиянд, лекин официальный сайтошон да ҳеҷ чиз нест. Фақат гӯш бовар накунед, барои ки американцо чи нестанд да. Не вай твиттерда ина Шаҳбозам нависта ки твиттерда хондай, вай твиттерда як кас ҷавоб додаги, агар хушрӯ бинен, агар як бобояк ҷавоб додаги, вай официально нест, якончо да ҳеҷ чиз набромада. Мебромад, агар рози ҷа ҳам паника мешид, урусҳо ҳамашон мебромадан, адвокатошон фақат а як информация гирифта передават кардистиянд, а як адвокат. Ма агар инамҷа як бародар дига Манучер Шарипов нависта ки агар ҷавобша ки фаҳмем ба мо дар роӣ мекунем, мебинем. Ҳамуда мегӯм ки камтар сабр кунед, ман ҳатман видео мемонам дар бораи фаҳмидани бридем ё набридем, одамое ки мақсад гум кардагиай грин-картаошона, номерошона чӣ хел фаҳмида меша, ҳам чизо ҳамаша иншоаллоҳ мекунем. Шумо ҳама каса нағзен, хубен, бародарое ки аз Россия омадастен, камо как сабр кунед. Ами рости гап телефони кӯҳнагим вайрон шид. Ма як байни бародарои Америка як озмун як хайриявӣ як чӣ кушодастем мекунем. Бародарое ки Америкадан метавонанд омада пул партоянд ё ки ягон контактҳои пай муждаи инора метавонем авоида гузаронанд. Насиб боша Россияда бародарое ки Делай Добро Назар ҳаст, боз як Мансур ҳаст аз Тоҷикистон, авоида пула перевод мекунем. Насиб боша худохоҳ бачаҳода чени имкониятмон дастгирӣ мекунем. Чи дар шумо Нью-Йорк да бовар намекунем, Дина биромаду мошинка тиқа ҳай кадом исусу мо одамо да фарқш нест. Тарафи Бронкс рафтум, Бронкс ҷои ами в основном афроамериканцо мешанд, сиёҳо. Ҳамҷо рафтем, мардум да фарқш нест. Фақат ами дар рӯи магазинода ҳар як 2 метр очират истодагиай, очиратошон дарозаю. Дурни магазинои майдада ай 5 кас 3 кас зиёд иҷозат надодастанд ромад. А так одамо гаштиянд. Ами Бронкса дромаданашу бромаданашда американцо экзит меганда, выход. Вақте ки трассада мерен, экзити 24, экзити 23 ҳастед да, барои ай трассаи главни берун бромадан. Ҳамҷода милисои истодаги буданд. Хиёл кардем ягон хел барои маска штраф мекунанд ки не, ҳамҷо кадоме убийства шуда чи шуда, як мошина доштастам да. Умедҷон, ман забони англисия нағз медонам. Ман Нью-Йоркда зиндагӣ мекунам, бародарам, Нью-Йорк. Салом дода, дар ин вазъият чӣ хел худо нигаҳбон. Раҳмати калон. Худованд ами ғарибоя дуо кунед, ғарибо. Тоҷикистондам тозия коронавирус пайдо нашида гуфтастанд, лекин ҳамин рӯз агар шаваю пага ман маска харидам, оз нишон метавонам маска. Мехе се намуд маска гирифтум да, яташ алба мекушам видеода мебинем.
Я ташини хели маскай. Я ташини тари маскай. Я та дигаш ами маскай простой медицинский. Оз камтарак изучат кадистам ки тарафи духтуро чанд духтура кани бинум чи гап мезанан чи хели гап мезанан. Якта видео мемонам барои мардуми муҳоҷиру мардуме ки то дар Тоҷикистон барои кадом маскара кадом вақт пӯшидан дар Корея оё пӯшидан лозима лозим нест. Аяму ҳисоб я видео мемонам насиб боша иншолло барои шумо камакак як информатсия шава. Ози хухи кор нест иҷа то якума гуфти Калазарди президентшон ки то якума мекушоем бо губернатор гуфт ки не намекушоем то 15 ҳама ҷо маҳкама. Ози байни губернатори Нью-Йорку мери Нью-Йорк байни ами Трамп ҷанг кардистанд. иш мега ту чем хона дашта телевизор тамошо кардана як бор меомадӣ ӯ дуюмуш гуфтеста ки ту лезид нака ки мо мақсад вақти даркорӣ дар Нью-Йорк зур буду ози мо да даркорен ягонтатон телефонотон намебардорем гуфта ҷанҷол шудеста байни меру президент байни губернатору президент аки мумкин пешаи выборошонам хеле паника кардистанд. ха иншалло мебинем. Ами дар хабарҳои Россия дар бораи Америка чизе меган роста аки камакак преувеличивать мекунанд камакак воима мекунанд русо. лекин агар инстаграми мада бошен амҷа бинед ма бисёр вақт лайв мебурам нишон метимам адаку ами камакак цифрҳошона хеле бадвоима кардестанда. Иҷа демократҳо сахтанд. Америкада дута партияда демократҳову республиканцо в основном внутренний политикашона сахт мекунанд. Демократҳо бошанд внешний политика. Демократҳо бисёр вақт ҳаракат мекунанд ки тарафҳои Европаву Россияу дигару кати мақсад отношение кунанд против Россия бисёр мезананд. А республиканцо бошанд мехоҳанд ки дурни Америкада фақат ободӣ шававу ами Америка худаш ба худаш обод шава равада. А демократҳо бошанд берун бо кличка доранд республиканцоро хар меган хар данки. ислом тв чиба мебурам ку просто рости гап қарзум аст аяму ҳисоб намебурам изо мекашум кор накардистам аму одамда пул мароӣ натонистестам кардан аяму ҳисоб изо мекашум лайв буромаданда бу ягон гап мега зиқ мешаванда ба аяму ҳисоб чи answer дошт чи question дошти Абдумуслим Тавуров як дақиқа бародари азиз 7 рӯз набудум эй бача ая акнун гап нест мебурам худо хоҳа мебурам бародаро ва и чизо ай ман напурси Сфандиёр дар бораи вай чиз намедонам неки вақте ки ҳамун трагедия дар Америка шидагӣ буд бачаҳо ҳамин Бруклинда будагӣ одамое ки ҳамун вақт зиндагӣ мекарданд мегӯянд ки полностью ами американцо датаҳо зиқ вай шидагӣ буданд ки агрессивни буданд ки омада ами кӯчаҳои мусулмонода ба пистолету бача омада парон мекардиянд мегирехтиянд аминҷода ҳамун бисёри милисоро ҳам территорияи мусулмонода партидагиянд ҷое ки ман зиндагӣ мекунам аминҷо дар асос ами ай Бангладеш ай Покистон Самарқандиё именно мусулмоно бисёртар зиндагӣ мекунанд. ҳатто як вақт якта ами мер шиданӣ буд дар Бруклин худуша Бруклинда шефи Бруклин шиданӣ буд инак шеф меганша ҳамун шефи Бруклин шиданда хостанд ҳамин кӯчае ки мо зиндагӣ мекунем Муҳаммад монанд Ҳазрати Муҳаммад стрит ҳамия давдав карданд лекин афсӯс нашид. Так, ҷавобта надигуфтам каш Тавуров як бор дига навис бародар. Can you write down one more time please? Бачаҳои Қаратоғ салом алейкум. баъди шом соат чандаи Москвада? 1 дақиқа. Соат ой бача уже шом ким кай гузашт ку не? баъди шом хай пага насиб боша иншолло видео мемонам ма. Ина маскора дестен бисёриҳои мо намедонем чияйда аяму ҳисоб мехоҳам як кӯтоҳ карда мардуми тоҷика як камтарак информатсия диҳем ки ҳамин чиза накунанда соат чӣ хел соат 7:51 ман да соат
бача ман соати Тоҷикистон дидам 9:51, бахшиш Москва 7:50. бачаҳои таксимезадагиё чӣ кор кардастан? Бачаҳое ки таксӣ кор кардастан килёнка будааст, ай интернет харидастан, бисёриҳо худшон кардастан, байни шофёру пассажири қафода килёнка кашидагиям полностью ромада кор кардастияну. баъзе бачаҳое ки автобусҳо ҳай мекунанд, микроавтобусҳои мерседесайку иҷада матрисаю да уҷаҳо чӣ буда? Ба фикрам уҷада матрисай ихе микроавтобусҳои даҳкасаеку ҳамхеле ҳай мекунанд ва ё худшона полностью маҳкам кардастанд. барои мистер Бин барои автобусда кор карданда бисёр ҷо экзамен месупорӣ, ҳуҷҷат бояд дошта бошӣ, барое ки автобусҳо транспортни масалан одамкашония ино гарини метарсанд. Агар ҳамин видеоро тамошо кардагӣ бошӣ, автобусе ки кӯдакҳоро мекашонанд, агар ҳамин меистоку айду тарафаш стоп дорад, хеле кнопкаро зер мекунад, айду тараф стоп кушода мешавад. Агар нидаи бог, агар худо нишонад як гизареку вая автобусчи сурат мегирад, камера дорад пешда, сурат мегирад, правота лишат мекунанд, даже штраф мекунанд та чанд ҳазор. ҳамин ҳисоб вақти автобуси гудак мекашондагӣ, скулбас мегӯянд ино, автобуси гудакҳоро мекашонаку, ҳамин ҳисоб вай экзаменош сахта, баъд тест мегзарем, як ала чиз бо ҳар 6 моҳ ё ҳар 5 мода бояд шумо равен барои наркотик тест супорем. лекин гирифтанш мумкин е. Автобусда ҳай карданда проблема нест, мегиранд. Ака автобуси транспортни мегаштагиё да неу уҷа очират меистем, барое ки корхонааш очирати калон дора, ана автобусҳое ки студентҳову талаборо мекашонанд, ана ваёда мумкин е. Якта зана ки турк дохил шудагӣ буд, гузашта буд. ҳамин видео маъввал тамошо. Грин-карта ҳамун срокай ба фикрам бисёри вақт якдиси адвокат гуфт ки дар официальни твиттери яке ай канал ай сайтҳои официальни Америка навистиянд ки то 6 числа продлит кардиянд. Дромадум хондум рости гап, уҷа навистагӣ нест, кадоме ҷавоб додагиай, ретвит кардагиай. Масалан шумо вақте ки як сурата мегиред, сообщение карди дига каза мепартоеку, ҳамхелӣ кардагиаю, да такҷ навистагиай ки продлит кардагиянд, лекин сайти официальнишон да медроенку ҳамин чиз нест. Нама ҳозир медорам сайти официальниш, як сония, як дақиқа. DV Lottery State Go, DV program, DV. На сайти официальнишонда майи 5 наистагиай. Диден? Яъне ки изменят шудагӣ нест, баъди система ҳамаш автоматизированияе охи. Робот вибират мекунад. Рости гап акай Нурулло дар бораи духтуро пурсидастан, ягон Америка духтур овардан. Ба фикрам ай Somon Air якта самолёт рейс омад, не ки дружда кияй, чияй, намедонам. Як рейси ташкил кардагиан Somon Air мефура Германия, ай Германия мепара ба фикрам Туркменистон давам места, заправка мекуна, баъд мера Германия, ай Германия мепара мебиёд Америка. Ҳам хеле гап ҳаст. Лекин намедонам духтур овардаста ё ки омада иҷо студентое ки рафтаниян обратно Тоҷикистон ҳавоия бурдастанд. Рости гап намедонам. Агар шава як бор кани рафиқ консула телефон кунем, пурсем кани ки ҳамин мақсад одамое ки Тоҷикистон рафтаниян чӣ хел мешавад, чӣ хел мекунанд. Ана админа уволит кун мегӯяд. Админ нест, чото админи ки азима вообще уволит кардам. Салом ака, ман мехоҳам забоншон дар юридический сообщенита хондум Наврӯз. Сообщенита ҷавоб додум, ба фикрам ту нахонди. Комментариҳои YouTube да дидед, ман вақт ёфта ҷавоб додастам, 85% да ҷавоб додастам. Дигаро одамое да ки ҷавоб надодастам, значит видеом ҳаст. Агар дилча мондагӣ бошум, значит ман хондум, бинен видеом ҳаст. Не ки 80-85% хондастам. Ҳамаш да ҷавобам додастам. Не бародар ҷавоб додиста ки ман заочно мехонам юридический факультет да кадом виза гирифта метавонам ё омада метавонам. Юридический факультет агар заочно хонӣ, ту визаи М1 да падавад ки М1. Вай визада 80% скорее всего бисёр вақт вақти университет шуморо қабул мекунад ку бисёр вақт мегирам. Барои чӣ? Барои ки визаи М1 продлит кардан наметавонам. Баъд ҳар кас бисёри ҳаракат намекунад вай визада.
баъд бо як чиз дига хондум, одамое ки англисишон зурай, ӯ дафъан парт уфта будам, бу дина як бародар гап зад ки акай Парвиз дуроем бинен ҳамин гап туғри боша дуруст набоша, кадометон ки англиси зурай, англиситон зурай хтон уверинен, ман шумо доз нишон метиҳам. Як бародар ӯ рӯз парт уфта буд. ин ҳамҷа Ҳамид Сакиев, агар ҳамҷа боши, ҳам саволи худа ҷавоб додастам. Як бор сайти посольствои Тоҷикистон дурем, да посольствои Америка дар Тоҷикистон, ҳамҷа да дурем программа мондагиам барои студентҳо то 20 май ба фикрам сроки подачаи документотон, агар англиситон зур боша, ҳамун программада дурем нависен, пур кунен, анкетаҳошона роӣ кунен, омада иҷада тариқи визаи J1 мехонем. Ба фикрам хонданаш бепула, ин программа ки боша бепула. Раҳим айдига тел дуромадааст. Азим ҳамин гапҳорост ки Америка духтуро бисёр мурдиан айкара намирс. Ака Нуруллои Хелайда ози худо нишонад я бисёр Россиядан бисёр духтур мемурада, барое ки непосредственно прямой вай кор мекунанд кати касал. Ин хеле маска кати. Маскара де. Ин хеле маска кати. Ин маска ягон намуд фоида надорад. Ягон намуд. ин маскара барои одамои касал. Масалан, медонем ки сульфидесте, медонем ки тас доре, ҳис кардесте ки касале, ана ин маскара мепӯше ки мақсад туфотон берун наброя, вақти сульфидану вақти мақсад кадан туфтона қапа, мақсад берун наброя. Лекин касалои духтурои ки дар ҳамин ҷоян, дар дигар ҷоян, вай бояд ин хеле маска пӯшанд. Духтурои ки непосредственно кати касал кор мекунанд ку, ина хеле бояд пӯшанд, барое ки ин фақат як ҷо медура, як филтр дора. Айда ман як видеои зур мемонам, духтуро бисёриёш касал шудестан, оз департаментда пешниҳод карданд ки ҳар як духтурда $25,000 тиян. Духтурое ки кор кардестан, ҳар якташда $25,000 тиян. Айму ҳисоб ба фикрам бисёриё биромадестан, лекин духтуро мурдагиша надидестан. Ҳаст як сеташ касал шидагиян, аку мурдан намурдан намедонам. Яке количествое ки ё менависанд чанд 600 одам мурд, 700 одам мурд, боварим намебиёяд. Барое ки гап ман пеш гуфта будам ку демократҳо кам-кам хеле воҳимаянд, намехоҳам ки Калазар бояд бори дига президент шава. Ҳамун ҳисоб ҳар хел воҳима кардестанд ки мардум тарсаву бапурсанд ки ту ягон чӣ кардӣ барои американцо намурдан. Уже сар кардан савол додан ки бача ту ягон кор кардести ки американцо намуранд. خیال میکنم کسی با باروقتی باقلی کد رفت امریکا جانش تامین گردی 1000 بار است. خیر برادر عزیز، امریکا 1000 بار ای روسیه خوبه. من میگم که بسیار ممکن که یگان وقت یگان آدم فهمیدگین که اومدگی باشه امریکا و با عبرت نه تاجیکستان رفتگی باشه که من نمیشم نمیرم دیگه. نیست خیلی چیز. یعنی روسیه دا باشه امی همه چشمونن، من همه چشیا طرف میمونم. امی یک میلیسا قپیدن شنا میگن یک درد سره ده زیغ میکنه. آزمون کتی هر روز ویدیو میکنم که اکی علی نظر آزمون چیشی داخل؟ آزمون براتو آزمون شیدگی های باز او دفعه ویدیو دانشان داده بودم بسیاری شبه کردن که امی Парвиз дуруғ кардагия чӣ кардагия иҷада як группа кушодагим дар телеграм чӣ хел нишон тиётура ина группада даруни группара агар ман тари нишон тиём десте 26 кас якташ дина ба фирм камтар сабрш тоқат накард инамҷа ҳамаи бародаро ҳастанд диде номери 23 номери 23 ин бародарое ки комментария навистагиан ман хел мондагим خیر حضورش در فایدهش نیست که تیویو گپ زدن مثلا سلامت احوالو میپرسیم برادرای احوالوشون میپرسیم گپ میزنیم کاتشون لیکن درباره ویزا حضورش در کم که استودگیم ده ایبال واشیرتی چیزی گفتی راتیبورویچ ایبال واشیرتی
خیر رپورتت کنیم بیو بلوکت کنم خیر مونه امیت برات جواب شید می نویسیم چی به جواب نمیتونیم عبدالواسیط نورالیف چی جواب داده که باشم چی سوالتون بسیاری خونده استم که جواب داده استم برادر فرقتی مردخور نه $30,000 یگان آدم یگان جا نمیبرن 3,000 اوزی بچورا بچه‌ای که در نباشگی کار کردستن احوالشون کم ترک بدتر شده گه پیش کارشون ناز بوده حوزی سست ایوخی حوزی رستوران محکم مغازین محکم بسیار جو 80% جو محکم ایو چیا خود میبرن و مردک جو میبره در یک فورا امریکان ها گفتن که در یک فورا 50 تا مرده بر میکنن این گپ دروغه 30,000 میدادن نه خیلی 30,000 میدادن اگر بچه ها ماشینشون خلادی میکردن مرده میکشونن یکی جا در 10,000 20,000 تا در نباش ماشینا هستن بچه ها حیرتش اگر 50 تاگی برای اونجا یک گانه میشه 100,000 مرده میشه این گپ دروغه هر گپ در باور نکن من کانال تلگرام ندارم من کانال تلگرام نکشودم یه بچه اسپید نکردیستم جواب دادن دست با اگر تلگرام کشم مجبور کار و بس کنم جشینمو بعد گدوگی کده شدیم که برادر ما در یگون سومپارت خانه داکی گوداکو گشنه ایمو ایسو ای پاریکمان خیریمای هم اکا شیرالی اگر شنوسین سرش کال رفت توجیکستان نیست پیش بیگون پاریکمان خیرم رفتن نیستن محکم کدگین مگرگر اخی دامی در برای دنور کارده گب میزدیم دنور دا یک دو درچم نمیدون نرفتم نکی نصیب باشم میرم خدا خواه تماشاکنی میرم برادر رو ای کالیفرنیا فیروت کردیستن مهمونی یک برادر دیگه آگایو فیروت کردیستن نیبراسکا بیو اکت پرزی ابور انجور سیونکا که گفتیست یک برادر دیگه ای فلاریدا ای میامی کمپانیا داره کمپانیا بور روی کردن چاپان گلوبال و هم فیروت کردیستن مهمونی بیو گفته میرم نصیب باشه از اول نیورک تموم کنیم از اینجا امانتی رو اول سپریم امانتی این برادروی که ما وعده کردیم 26 کس برای ویزاشون پر کردن فهمونده حرکت کرده آوردن آیا همشون امانت مادام ما جواب باید بدیم جواب اموی صبح این با کاری ببینیم آیا اول یک طرفه کنیم بعد نصیب باشم میرم خیلیش تطور یک تا شما دست ویدیو کده میپرتم آیا ممکن یکون تا با بلوگر پیدا میشه هم طرفو و هم میفهمونه شما در بسیار وقت بسیار چیزوشه بانکوسکی شد میپرسد در گرین کارت بانکوسکی شد نمیپرسد در گرین کارت وقتی پر کردن نمیپرسه وقتی که موجه سابیسید میریم پیش کنسول ده و سپرافکا باید برین چانسون داریم حمید как раз ما حمید نشد تو گوز زدیسته بودم خود درآمده برام خون هوایه اگر فهمی شد باشه در توییتری همو یو اس میگن تریبل گوده و توییتر وایو نوشتگی نیستن و توییتر پروست یک بابوی ریتویت کده همونجا جواب دادگی همونجا اینو پانیک کردیستن و بچه مکسیکا دپورت کردن برادرو حسابی کوروناویروس برای که офицер иммиграционный офицершон главный офицер ами айс меган ино аму баромад кард гуфт ки одамое ки ай граница гузаштагиан судшон аждат кардистан депорт мекунем ҳамашона ки депорт кардистан лекин акашон и раҳмат калон қодир вай айда барои чӣ баъд ҳама одамое ки депорт кардистан ҳозир бо бечора бо 3 моҳ то 6 моҳ мешинанд то очиратошон омадан ада амои ҳисоб пеша мексика кати омадан камтарак хонен камтарак информатсия ҷамъ кунен ки мебиён азоб мекашен не братишка 9 моҳ шишт вайни коронавирус шуд суд жуда гуфтанд мери обратно ҳозир агар апелляция тия бо 1 соли дига мешинада дар давоми 1 сол ҷа падару модарашам хароб мешанд зик мешанда Парвиза саволами ма двойное гражданство дорум РФ грин карта паспорт РФ пур кардем чӣ меша вақте ки бирем
вақте ки шумо грин карта пур кардем ба российский кати проблема нест. Мебиёин медуроин собеседование пеша анкета пур кардан ва уҷа мепурса шумо кадом гражданство дорем. баъд вақте ки уже пур кардем ки ман ҳам тоҷикистон дорам ҳам россия, америка ки омадем, как гражданин россия шумо афорид мекунад ё ки кадом ҳуҷҷате ки пешниҳод кунем пасолда. Масалан ман занам кати вақте омадагӣ зани манам двойное гражданство дорад, русӣ дораву тоҷикӣ. вақте мо паспорт омадам да пасол гуфт кадом паспорт да печат занам, печати виза. ба мо тоҷикиро додем, тоҷикӣ даза. шуморо ҳам скорее всего дар вақти консулства шумо ҳам паспорти тоҷикитонам барен, паспорти тоҷикиву русиятин ҳамҷа мебинем. насиб боша. Кошка ҳамҷа гашта диденша? Шакам дорем. Барои визаи туристӣ приглашение бародаро бо гуфтистам ина приглашение қарроли бозӣ намекунад барои омадани шумо. роли асосии ҳамин анкетаро тарзи пур кардан шавед. анкетатона хушрӯб пур кунен агар насиб боша. стоматологи худмон Америка кор кардан метавонанд? Не, озил. стоматологои мо кор кардан наметавонанд. ягон духтур именно даже фармацевтое ки аз Тоҷикистон мебиёянд инҷа фаҳмиштон фармацевти зур боша, мерен мехонен. аз 3 то 6 сола мехонен, ёд мегирен. баъд экзаменаш сахтае, экзамени духтурӣ беҳад сахтае. 3 та экзамен метиҳанд, ба филм 200 саволӣ бо вақти муайян метиҳанд бояд кунем. Неки вай беҳад қимдае. англиситон якумш бояд зур боша. леки ҳастанд инҷа одамо ҳастанд ки хонаҳошон да кушодагиянд, хеле ба ҷои кор кардистанд, неки ба фикрам якча қапидан дига маҳкам шида. стол харидум, стул кати барои ба ҳазур шида кати шумо чахчан кардам. брат Парвиз, подскажите, пожалуйста, туристическая виза испанцы плюс будет или туристический без спонсора как будет? Туристический без спонсора. Туристический сам по себе вақти анкета пур мекунен ва независимо шумо чӣ виза пур мекунен, любой визада шумо бояд спонсора указать кунед. Баъд визаи Испания конечно плюс дора. урус дар Инстаграм кати акай Дилшод ай ин туристеҷи гап задем, аммо бародар гуфт ки конечно плюс дора. лекин любой визае ки дар паспортон ҳаст, печате ки дар паспортон ҳаст, любой шумо да як плюс айда. таго мардам қурбон теҷике чихе хушкунум тия бародари азиз. Баъд чихе меше ҷа медони ака ҳатто падарам занг задан, ҳатто модарам занг задан ки баъд духтарои холам телефон кардан ки анҷа шиносомон гуфтестанд ки Парвиза намеги мо гирама. ҳамашон да гуфтам ки не намегирам. ҳатто ҳамун даже якта одаме ки бридагияй дар ҳамон анкета дар комментария навистагия ки ман рафиқи падартонам, ҳатто ҳаваи одама ман нагирифтам. отдельно катиш телефон кардам, гап задам, гуфтам ака ба афсӯс наметавонам, леки ман ҳақиқатан ёрдам мекунам барои анкетатона пур кардан, барое ки мардума пешашда нашавада дуруягӣ. ҳамҷози 300 касен. ай ҳамаи шумо як бор як совет пурсиданию ман пул ҷамъ кардан, хайр карданда уқа ҳавас надорам да. барое ки ҳар як одам вай ами фикри шумо дар ами чиз чӣ хеле мақсад бисёр блогерро дистам хайр мекунанд, баъд ай хайр кардагишон гапу чапу бисёр мешавад. ман як характер дорам ки дилм намебардорад. ҳар хел комментариҳое ки нисбати ман гап мезананд агар неправ бошанд ман зиқ мешавам. ҳамин ҳисоб мегӯям ки ҳамин шарта ҳамин хайр кардан, мақсад пул ҷамъ кардан, ман агар кунам ҳамаш официально мешавад. просто агар ягон фикр, ягон идея дошта бошен гап занен. инам 323 одамен. надиден Фаррод ганда меши. амуда мегӯям ки падарам катиам гап задам, дадам гуфт ки хайр кардан лозимае, лекин ҳаракат ку контактҳои худам нати ягон компания хайр мекардагӣ боша, ҳаваёро реклама кун, ҳамуҷа одамо пул гузаронанд, худуда лично нагузаронанд. барои ҳамин намедонам. ман рости гап
من همه ویدیومو وقتی میپرتم اول یک بار پدرم دا نشون میتونم که بر بینه جوابش بگو. بگم راست میگم بلوگر رکو اوه میگم که همینجا کارخانه‌ای که خیر میکنن توجیکو اپای مجده نغزش هوایی کمتر реклама کنم هوایی خیر کردیستن پاکتی رمضانی کردیستن که پارویز میگن که بعد کرونا ویروس خیلی و خیلی آسان‌تر میشه ویزا گرین کارت گرفتن. این بچه ها گفتستن بسیار فکر تنجه میشه خیر کاری خوبه گفتستن بعضش میگن نه نکنین پلومش نک برای ویز گرین کارت اکوما салом алейкум айдардар агар даже хайрам сар кунем бародаро бояд ҳамаша рӯи шод кушод ҳамун ҳисоб нағзаш мегирем ҳамун бародари мансур кадаги боз ҷабҳаи мужда ҳастам авая лучши ма контактош намепартом казоме ки карданияк зарона ҳамҷа просто ай тарафи мо як информатсия да мумкин ай 20,000 ма тамошо мекардаги як 5,000 надонам чиза мумкин ягон хеле ёрдам меша. Насчет работы автобуса можете сделать видео? Гап нест мистер Бин. Мансур рост. Ҳамура фикр кардистам. Мада туғри намебиёда. Туризм Абубакр Қурбонов турист биёй агар чира хон ябор. چیزی من دادرو پیشتره ویدیوم دام گفتگیم کو همون ویدیو ما تماشا کنین هم سوالاتون دا بسیار جا جواب هست یک امینه اپوکاس ما کانال اندروین تماشا کنین همجا میفهمین ما در اساس در باره امریکا نقد میکنم در باره حجتگذاری وزی کرونا ای پاد намемона ай хона бирой намемона ягон видео нашр кунем ай ҳамун ҳисоб ака ма шаҳрванди россия бошум рафтам мисонтаи тоҷикистон бача бача нагзароне пул так ами пуле ки шумо гузарондистен ман одамое ки грин карта анкетаашона озмун кардем ку озмун آیا برای پول ویزاشون расход میکنن این مسئله جدا خاطر نشین اکای پای درباره اشروف چی گفتنیم خیلی البته خطا گپ زدگی همه ما خطا میکنیم ما اگر به خطا میشدیم ما از کی میدونم و کی میشدیم چی میشدیم همه ما خطا میکنیم تیمبول پریمو افیر ده من برادر یک جدا کمتر گپ زدگی خیلی من خیال نمیکنم که اشروف هم خیلی специально гап задагӣ барое ки ман мешиносум катиш гап мезанам чанд бор катишам суҳбат шидагӣ ман хиёл намекунам ки вай бародар биромадаам хеле гапа специально гуфтагие ки мо ҳамамон хезему против вай гап занем лекин ман бисёр вақт медонед чӣ жуда фикр мекунам гапи ашуровда не гапи одамое ки ҳақоратш менависанд ко ана ваё бо бисёртар ҷавоб мегӯянд дидау дониста барои ки ҳақоратш кардистанд лучши шумо дуроин советш диҳен аз рустам бигин ҳамин гапат хатое илтимос оянда видеода накӣ дигар хеле гапҳо пеша гапзан фикр кун лекин бисёр бачаҳо медонанд дидау дониста ҳақорат мекунем ку навай ҷавобаш калонтаре якума илми исломӣ муқа бақувват нест лекин иншаалло меша худо хондестам дидестам видеоя тамошо кардестам иншалло ҳамаш нағз мешава лекин бародарое ки медонен комментариҳои ҳам рустам да ҳақорат мекунен накунен шумо бисёртар ҷавоб мегӯен дар дунё якта духтарча дорам касе пурсида чанд будам дор не ислом тв ба фикри ман як бор ҳамун гапа як бор дига як видео кардагӣ буд ба филм дар бораи қуръони карим ба бо мегӯм ку дар рафтори одамо да ман ягон хел гап надорам не ки одамое ки дидау дониста ҳақоратш мекунанд вай накунен лучши ягон советш диҳем
шуморо ёрдам кардистанд. Чӣ масъала? Масъалаи ёрдамда. ба зинҳори басад зинҳор замин. Омин, омин. Дар бораи ёрдами давлат одамое ки налог споридагӣ буданд 2019 2018 аввалида $1200 дастшоётошон пул гузаронданд, бо кӯдакошонда $500. Масалан зану шу дута фарзанд доштагӣ бошем, ҳам занда 1200 ҳам шушонда 1200 и $500 кӯдакошонда 3400 пул гирифтанд. Баъд бо якта дига ино программа кушоданд барои безработица. Одамое ки кор намекунанд дар Америка айсобе ки коронавирус корхонаошон маҳкам шидагиай. Донат барои чӣ донат кардани? Накнен аст. Одамое ки айсоби виза мегум, айсоби коронавирус корхонаошон маҳкам шидагиай, ай ҳамун ҳисоб и бародаро вай кардан американцо ҳуҷҷат спорем, гуфтанд ҳуҷҷатотна пешниҳод кунем. Шумо да ҳар ҳафта $600 мегузаронем. Баъзеода 600 гузаронданд, баъзеода 900. Ай оилаҳошон зависид мекунад. Леки коргарои таксида наметиҳанд, барое ки такси кор кардиста кушодагӣ ай. Хоҳӣ биро кор кун, не ки кор набиромадистӣ. Корхонаое ки маҳкам шидагӣ, масалан магазинда кор мекунӣ, магазини либосада, масалан H&M да, масалан Zara да, масалан мегум ягон хел таргови центри Саодатда кор кардиста ё ягон ҷода кор кардиста бошӣ. Ҳамун корхона агар маҳкам боша, манучер бача нагзарон. Манучер Шарипов нагзаронед. Раҳмат бо як бор дига бародари азиз. Намо одамое ки оз як секунд Зиё занг зизе ба футбол пул кор. Зиё биё дертар телефон кун та. Ау майли гап нест. Недодарчо телефон мекунанд ки ака парз вай дафъа маска хариден. Ами 50 донаш $50. И чиз пеш бовар намекунен $3 ё $4 меистод. Ози занг зад ки ака парвиз рафта нахарен ба $50 як ҷо ёфтум $35 ҳамҷа мехарем. Ами ҳисоб. Гап ма буридум. Анаку бине агар мақсад таргови центри Саодатда кор кардиста бошен, корхонатон маҳкам боша, агар письмо менависен, ариза мекунен ки ма корхонамон маҳкаме, бекор мозихонада шиштам, баъд давлат расматрет мекунад, мега ки мо да телефон ку ё ки одобрит мекунад. Яъне ки ё ҳо мега ё мега ки бародарро телефон кунен, не ки оҷа телефон карданам наметонӣ, қимнай. Қариб 63 миллион одам падават кардай барои безработица. Лекин медонам бачаҳои тоҷика ки гирифтаистанд. Корхонаошон маҳкам шудагӣ гирифтаистанд. $600 баъзеш $900 гирифтаистанд. Лил баъди буридани ҳамаш мефаҳм бисёртар пафтор натисам. Манучер Шарипов мада WhatsApp нависем грин-карта нароӣ кунем. Илтимос. Грин-картатона роӣ кунам. Ман ба филм манучер грин-карта этира ма чӣ хел роӣ мекунам? Пур кунам меги ё ки нафаҳмидам. Муйсарма меги. Баъзе одамо хато мекунанд, мегӯяшон ки кортон хатое, мегӯянд ки траба хеле не, вай бача ма Рустама мешиносум, гап мезанам катиш, як ҳафтада як бор як телефон мекунем, катиш гап мезанем. Вай мепурсам, бисёр вақт савол метиҳад, ака видео чӣ хел шид, иш шид, вай шид. Хайм, ака ай тарафи ма ча як ма вай 10 бор насиҳат кардам, ака ҳарчи набоша маям калон, ай вай калону. Насиҳатш мекунам, кам мегум Рустам ту фақат комментариёта мехонам, ҳақоратат мекунанд, зик мешам, ай ба ҷои ту асабот бақувват айда мегум бисёр вақт. Ҳамда дусета совет додум ша, мебинем хай иншалло мекуна. Не шумо худтон пур карда будем роӣ кунед ба гап нест манучер. Обязательно ма ай шумо ба фикр ма кадоме ки ман да роӣ карда буд порсол барои пур кардани грин-карта 80-85% пур кардам, роӣ кардам шона.
касе ки роӣ накардум медонам, дар фикрам дар системам ҳаст, не ки ёфтам дар коре, не ки ҳатман ҳаст. Ам 5 майда иншоалло ман номерома дорӣ? Барои ки бисёриё ки грин-картошонро пур кардагим номерошона дорам, номерои мана дорам. ҳатит гап мезанам, ҳамҷа як бора проверка мекунем насиб. Агар продлит накунам гуфтиами гуфтагиш. бачаҳои дарвоз саломат бошем. Александр Калашников. дар бораи гражданиёи Россияву дар бораи гражданиёи Тоҷикистон омадантон ҳаматон як хелай, леки вақти грин-карта пур кардан ай Тоҷикистон пур кунед нақстаре, барое ки ба ҳисоб-китобу ба статистика гирӣ, агар Тоҷикистонда шансаш зиёдтаре бирибанд. Султон грин-карта пур кардан бепулай, порсол бепул пур кардагӣ будем. Бепул неки бисёр корхона пулакӣ пур мекунад. Май қишлоқи Дардар, падару модар ай қишлоқи Дардар. Грин-картара бурё адресота хато бошад чӣ мешавад? Не, адресота уқа аҳамият наметиҳанд. Асосӣ ному фамилияу год раждениятонда аҳамият метиҳанд, лекин имрӯз як бародар як братчикаям качи гап задем, грин-карта оилавӣ буридиянд, ҳамҷо ному фамилияи модарашда хато шуда буда, консул гузаронда. Гапи консулаю, лекин адресда уқа аҳамият наметиҳанд. Асосӣ аҳамият медодагиашон год ражденияда. Ҳамин сину солтона туғри нависену загранпаспорт буд, порсол закони навашон кард загранпаспорта дуровардан. Агар номерои загранпаспортона хато нависаги бошем, у вақтам проблема мекунад, отказ мекунад. Ай октябр сар меша пур кардан, ай октябр то ноябр пур кунен, ҳаматон пур кунен. Мардуми Самарқанд барои чӣ бисёр омадагиянд? Барое ки пур кардагиянд. Ай ҳамин мераванд, ино агентства доранда, агентствае ози мода нав пайдо шудаги 1 сол 2 сол шид дар Ашану дар бисёр супермаркетҳо грин-карта пур мекунанд. Амхелиҳо пеш мода нав пайдо шуд дар Самарқанду дар Узбекистон. И чиза самарқандиҳо 15 сол пеш мекарданд. То ҳозир баъд якта корхонада пур мекунен, ам як корхона кати рафтан гирен агар пур карданӣ бошем. Барое ки вай корхона база данниқ дора. База данниш кати постоянно пур карда мепартофт. Ако ин сол камтар қийтар шид, барое ки паспорти загран дорем, ҳамин ҳисоб уже повторно пур карда наметавонанд. Азоб ме. Агар пурам кунанд, вай неофициально да номери паспорти шуморо вай якҷо медонад. Ҳамин ҳисоб дуроен шароита ёбем пур кунен. Оилавӣ бошен, оилавӣ пур кунен. Зантонам пур кунен, хатонам пур кунен. Шанстон зиёдтар меша. Ҳам ё зантон мебира шумо мебин, ё шумо мебирон мебин. Ака як соат шид шиштем дар ҳамин прямой эфиртон. Наду саволи модарака мегӯ фарзанди бисёр дошта бошид, шанси бур кардан зиёда ё не ҷавоб илтимос боварку биз бошид менависум намехом. Акай Абдулбосит Нуралиев. Грин-карта вақте выбират мекунад ва робот выбират мекунад. Оҷа серфарзандитону камфарзандитонам ҳеҷ вақт шанс наметиҳад. Барои ҳамин мумкин исо фақат синглоя мегира, масалан муҷаррада. Мумкин кӯдакҳоя я робот выбират мекунад. Ай ҳамун ҳисоб. Ако сергӯдак омадан инҷа, конечно, камтар қийтар мешавад, лекин фоидаош ҳам аст. охир вай кӯдакотон калон меша, баъд ҳисоб кунед ҳар як кӯдактонам ҳар ҳафта $1000 кор куна биёра. Мақсад агар тарбиятшон хушрӯ кунӣ, пула биёран, отаина 18 сол моро калон карди, хӯронди, гуфта тия агар пеш сол не ки як азоб мекашӣ. Якай мақсади ҳамаи мо омаданмон барои беҳбудии фарзандомонай. мухи аст. алло фоточиқи ман дар прямой эфир баъди 16 минут телефон кунам мешавад дар ютуб манда. Хорошо? Да. мо октябр кардагӣ будем, кай проверка кунем. Ҷамил 5 майда ҳозираш дар, агар изменение накунанд 5 майда. Ман сохранит мекунам, тамошо кунем. Исломия блогер ба фикру мешиносиша, ҳавай бардатеҷи, ҳавай нав блогер шида буд, ранги шумо дар бораи кор мефаҳмам, гап мезад, не ки ҳозир метарсум ки шумо ранги ҳавай меши.
نه انشالله نمیشه. خیلی که هر آدم هر خیلی میگه نصیب باشه انشالله هم دوی شما کتیم و همین چی هستیم هم خمیریم. بعد Америкада ма бисёриё барои подпискаву бисёриё барои просмотр и кора мекунанд, ки бовар кунед ютубе ки моз дорем инҷа да Америкада қасум наметиҳад. Ма агар неметонистум оз як занаки американка раст шамонуму банависум ки ина занаки американка мехоҳад ки якта тоҷика шук нагира грин-карта медода паспорт мекарда просмотр меша 100,000 200,000 лекин охи фоидааш чия? Дар 200,000 просмотр чанд қасум метиҳад? Тиям $300-400 метиҳад. Вай $300-400 дар Америка дар як рӯз ду рӯз кор мекунад. ина миша сохранить карда эфири ма. Америкада ин чизо ҳамаш барои мардуми Америка $25 як моҳ ай. Кати пули интернету $60 метиҳем як моҳ да. Хеле ҳавас телефонда проблема Америкада нест. Як ду моҳ се моҳ кор мекунем, як ҳафтаина ойликтон кати метонем равен любой телефонша харем. ин чиз модам хеле воимае. Аҳмад ба шумо дастгирӣ. Гап нест Рустамҷон, ака мада. Гап нест Миша, сохранитш кун. Парвиз брат, як ёфти канали тамошо кунем 100 подписчик нафаҳмидем. Қобилҷон, Парвиз брат, як вақт ёфтем канали Алифза ва тамошо кунем 100 подписчик дора, фикри сода, видеои простой дора. Неки хеле зуд барои як фикр яке видеои простой мекунам, ҷои барои хурсандӣ. Барои хурсандӣ. Гап нест. Медурам ози мебинем. Агар бигзарӣ бе зан бошӣ, сингл када бошӣ мешавад ки зан бигирӣ каручурам кати. Мешавад. Баъда виза пур кардан агар зан гирен, зантон кати якҷоя мерен, ҳар дутон мегирен мебиён. Агар ки фиреб накунен, ин метода фиреб накунен, барое ки бисёр вақт зантон адел намепурса, худтон адел намепурса, ҳамон вақт агар зантон ягон гап зана проблема мешавад. Отказ мекунанд ҳар дутонда чӣ дар кораям. Агар зани тоза гирифтагӣ бошӣ, зани ҳамин бисёр одамоя нигоҳ кунед, зану шӯ қариб ки як хела монанд мешаванд бисёр вақт. Ҳам симо, ҳам ҳаракатошон кати. Ҳамин ҳисоб зан гирен дуроен, конечно зан гирен. Касе ки зан надора, касе ки шӯ надора, шӯ кунен баъд дуроен. Бо як тоҷик зиёдтӣ мебиёяд, бо як оилаи дига дар Тоҷикистон мақсад кам пул дастгирӣ мекунад. Зан гирен биёен. Не, душвор нест бридан. Ҳар як бача омадагиан мон забони англисира, забони русира намедонам омадагиан. Нуриддин Хоҷаев, мемонам як дар бораи мактаб мекунам видео. Доруму қаназ наомад, бароями монтаж накардим ша. Ойликуш Маҳаммадшариф Хоҷаев, ман як видео мондагим дар бораи системаи ойлики Америка. Аммо тамошо кунем. Америкада духтарош сагу компютера ба шӯӣ мегиранд, ин бача баъд мардака намегиранд. Манучер Москва, катима чӣ хел ҳамсӯҳбат шавем. Ҳаминҷа нави саволта иншоалло ҷавоб медиҳем. Ҳамин моҳи октябр карта. Майда. Саволи тем ки набошад. Баъд бисёр вақт бародаро тамбалӣ накунед, видеома тамошо кунед. Ҳамун саволотонда бисёр вақт ҷавоб додагим. Комментариёшам кам хонен, саволои шумо додагия як шумо наметиҳем, бисёриё метиҳанд. Қурбонтеҷи зангир будай. Америка биё ҳаминҷа ягонта бу сусу мекунӣ миёвӣ. Камол Исмоилов, агар грин-карта бин собеседования тоҷикӣ наметонен гузаштан, барое ки Қазоқистонда урусӣ гап мезананд, лекин урусии сода карда гап мезананд. Хеле ранги Россия бори урусӣ гап назанӣ, механданд, сирд мекунанд, хеле нест.
نه first person نایسته که قدر فایروت شون نکنین اونجا که توجیکو پرمیشن باور میکنید توجیکو ممکن در خود نیویورک 5000 یا 6000 اویلا باشه لیکن اینجا روز نگاه کنید اگر سمرقندی و بهت بسیارن هر یتش یک کور کده سره خداوند میتر ریسکه همتون بیاین من میخوام زنی امریکانسکی کدوم میخواسته زنی امریکانسکی گیره یه بچه من هم میخوام زنک نیست زن کور رفتگه ما هم میخوایم بگیریم یک داکومنت کنیم پریم ریم توجیکستان و بچه ساینس 21 من سخرانید میکنم فیلم تماشا که نقل کدگیم ایسر نو نقل کنیم اگر تعلقات میکنم اکای پاریز غنی سورو اگر تا هم سورو باشی خاور تا میکنم ایجا توجیکستان رفتم هم مکسیکا میپردی میرفتم زن روس نه زن مسلمان نه سین سال هر چقدر یوز باشیم نازه پیر نه برای سین سال میگم که گرین کارت را روبوت ویبرات میکنه автоматизированный робот выбирать میکنه ему حساب وایده فرق نیست سو گرین کارت چی میشه باشه ادمینیت میکنه ادمینیت نمیکنه شانیق اینجا که پاریس ویروس سریوز نی بعد رفت است دمی راست دیگه پگم ویروس هم قگاشتم یک دو هفته شد بر یک برچکو کتی اوقات کشوندستیم باور نمیکنین که ما ها скорый помощошон бисёр гаштеста як пештар ай нисбатан ай пештар агар 10 минута якта гуш дар гушуд овози сирена мемон аз 10 минута 3-4 та мебиядам лекин раҳ да мегардум бисёри больницаҳошда скорый помощ мошинашон дар беруни хова хеле ажиотаже ки оз дар интернет нишон метиҳанд хеле чиз нест аку бародарам ака ман синфи 9 тамом метавонӣ хондан синфи 9 бошӣ инҷа бисёр вақт медонед чия бинен якта видео мондагиум программаи flex бинен да амон да компютер бачаҳои программистҳо кати интервю кардагиум ҳамҷа дар бораи flex камака кӯтоҳ када гап задагиам ҳамн flex-а изучад ки синфи 9 братишка ҳамн як бор шу када бинен инҷа яташ навист марҷон раҳмати калон бародар ҳаминҷа яқубов рустам акай парис калифорния дем тоҷико бисёра насиб грин кард бирем калифорния выбор кунем чӣ хела ака калифорния зуре ман шумо да бора бор мегундам ин хелае ки ози як дақиқа ин хелае ки бародарое ки бачаҳотон калонсолае 15 сола 16 солан нисбатан рускаговоря шиву баъд ҳамин ресторанои ҳалолу супермаркетаи ҳалол баъд мақсад забон агар англисия надонен вай штатоя вибират кардан камтар қинай вибират мекунен мерену уҷа зиндагӣ карданаш камтар қин азоб мекашен қин нест кор мекунен пул меёвену лекин ҳисобе ки забона намедонен забони англисира камакак азоб мекашен худтон не оилатон фарзандотон як супермаркет ки дромадаин ягон чи хурдан ягон чизи ҳалол гирифта хурданда кассир да фаҳмондан нишастай аиҷа да супермаркет медурои ай ту англисӣ гап заданӣ вай 40 кас кор мекунад якташ англисӣ медонад ҳавай файрод мекунад ки биёи чӣ мега фаҳмиден ҳамин ҳисоб агар англиситон зур боша конечно дига штатравӣ назай ака ма иҷа чи ва дасту пом бастаги иҷа мактаб ма иҷа корум созай баъд документома супоридагиум интизор мохем акай пас исломҷон зани американка гирифтан инҷа да осонаю баъд тарбия карданаш қинайда паата тарбия кардан намеш ҳамин тоҷики худмона тарбия кардан намешав ва американец ресторан медуре пули хича худиш метия пули хита худут метия амир зураю бам расходое мекунем папаламай анамир зураю дигаш
نمیشه. برای حجت گیری میشه. سهراب галимов یاد میگیری عذاب که کشیدی لوبای چه یاد میگیری برادر؟ каримҷон бекзода ма як компания дорам, компания электрикӣ. ҳамҷода корхонам кор мекунад. бо дусета бачаи тоҷик кор мекунад. Хеле худо баша. Кадом ҳамҷода як секунд. Салом алейкум ака, як савол озма дар шаҳри Санкт-Петербург моҳи октябрда пур кардаги бемори май 18 дорам. Агар грин кард пур шавем шумо асан рафтем. Меша. Ак чӣ хел мешавад? Шумо собеседование файрод мекунад. вақт бисёр мегзарад. Агар худ дар онҷо зиндагӣ кардеста бо шаҳр оилат кардӣ, албатта меша. Азамҷон Шарипов ҳама орзу дора омадан Америка. Камтарак сабр кунен, ами виза тамом шава. Агар ягон хел дигаргуниё нашава, сразу визаи тарзи пур кардани грин картара нишон метиҳем, тарзи пур кардани визаро нишон метиҳем. Оддӣ карда бо ҳаматонда мефаҳмонем ки чӣ чизода аҳамият додам дар кора. Дигаш намеша. Рост охи дигар. Асомид салом, ма 5 март омадам Нью-Йорк, грин карта кати омадам. Мо дар госмо помощь метиҳанд? Агар конечно метиҳанд. Асомидин майли госпомощь ҳами картата кушо, картаи Google-да free food навис, авқоти бепул. ҳами мумкин ки ҳам территория шумо да 4-5 ҷода авқоти бепул тиҳанд. ҳамҷа рафта очередь бести, агар авқот метиҳанд, авқотушам зурай. 1 соат шава мекушем эфира сохранить мекунем, дурен тамошо кунем. 1 соат зиёд уже бемаънӣ меша, ҳеч кас тамошо намекунад. Аляскада бачаи тоҷик кор мекунанд. ҳамҷа кадоме университет предлагателясам вероятно кор кунанд. Ҳаст. Кадом университет электрикида кор мегирад, корхона кушода шавад чӣ бане. Аляскада бачаи тоҷик кор мекунанд. Ба фикрам магазинои пӯшокада. Мегӯянд корш зурай. Хай хунукай камтару не ки хай пулаш хушрӯ боша суш меша. Асомиддин Набиев $1200 ба фикрам шумо агар налог пур накарда бошед наметиҳанд, барое ки касе ки налог пур кардаги боша, лекин моҳи март ҳамин сол омадаги бошӣ наметиҳанд. Моҳи марти гузашта омадаги бошӣ, налогта ҳозир супоридаги набошӣ, срочни порядки супор вайта документота пур кун, роӣ ку давайда налогови комитета ки баъд штрафит мекунанд, бо отменат накунанд грин картата. барои приглашение кардани Америка ягон расход дора? Ягон расход надора Исломҷон. Ислом ТВ барои грин карта пур кардан, грин карта мегӯям, приглашение ягон расход $2 расход дора. ҳамурам дастакӣ менависа одами приглашение роӣ кардан. Мерава аптека, аптекошон бисёр нотариус дора худуш. Мери метӣ, паспорта нишон метӣ ва ному фамилията сравнит мекунаву я вадинои печат мезана, имзо мекунад, $2 ё $3 мегира. Ака ай чӣ мегӯянд, ай нафси худи коргарои аптека зависте. охи Александр Калашников ҷавоб додум таку. О, азим омад. Администратори ма омад. Александр Калашников ҷавоб додум та. Куҷо гӯш мекунӣ? Барачка. Ка Шералӣ навистем. Салом алейкум ака Шералӣ. Нағзи нози занг мезанам то на 1 дақиқа. Тоҷико дар куҷо нестанд? Прем. Чӣ ба тоҷико бача? И Россияда просто бисёрен гандаву нағз фарқиятш намерен. И Америкада камем 85% мо нағзай. 85. Баъд ки бисёр кишидем, баъд гандуомонам мебиёнд. Ай хел чӣ ба иҷа зурай. Кораи худам созай, худо ба шукр. Кай Париз бон накшен эфира 1 соат камай. Не Ислом ТВ чӣ ба? Бром охи, бром ягон сум кор кун. Нишон тиём тона. Пули кори Убера да? Убер авқот кашонае ку. Не программа шай диде? Харитаи як рӯз эфир просто нишон надодиста. Чӣ кунем шу? Ини харитаи Нью-Йорк ай?
ҳад нишонам дист. Ози агар ма хидма нишон тим на точкаи ма 1,9 додестай. 1,9. Яъне ки 1,9 боша, ма агар авқот гирум барум $10 боша, 10,9 метр. $10 90 цент метр пул барои як авқот бурдагим. Аку смотря дистанцияшда. И айман нез як бародаре хеле бад промоция метада, бар хел бонус мета. Масалан дар ай 20 апрел то 24 апрел агар 50 та авқот кашонӣ барити $56 бонус медодай. Инҷа дам хеле система ҳар хел бонус нишон надоистада. Афсус ягон хел вай уфтан администратори ма азим ябор кани изучатка ами чхекнем ки ай прямой эфиронда экрани телефони ма пайдо шавад, то ма бародарода нишон тим ки чхел чия ха авқот кашонак чхел гум шумода ами як вай ҳафта $298 кор кардем. Активити оз ман нишон метунам. Так у ҳафта ина 3 рӯз кор кардем $298. ай апрели 6 то 3 67 доставка кардем $705. Неки иҷа хеле ки и айман нест, и шуд як брачкай не 45 та доставка кардем $445. Яъне и ая брачкай барои видео ман гирон кард мутона. Просто ай англисиш зур нест. Бисёр вақт телефон мекунад ки ака бекорен. Рӯшан маҳкам озям меку. торикш кардем. Кани оз нишон чӣ нишон? О! нишон наметаи рус. Короче бародарое ки омадагем праваи американский мекунен, и дигаву дигаша мекунен. Вай айда. Тамбалӣ кардан дар кор нест. Кор ҳаст. Барои кор кунӣ кор мекунӣ. Агар ай коронавирус тарси агар хонада бишин. Я рӯз да як моҳа ойлик ма аз бепули ку ойлик урус гирифти ойликта ку бара эфир кунам. Майли оз кани брачка телефон кунам. Кадом мегуфт ки яркости телефонта паст кун. Уша маҳкам кунам бест. Ози чораш да мерем аз ин бин ами чиза данта. Я оз бестада я начной вай кадан дар кро. Дорам хеле чиз. Application. О биё always on. Ана торикш кадом ба филмози нақстар нишон мета. Ини картаи Нью-Йорк диден? Ино ми программа Uber Eats авқот кашонак. Ини картаи Нью-Йорк исте гиронш кардем. Куштум. Ини картаи Нью-Йорк ҷое ки ма ози истодагиём агар дидеста бошен 1,9 додестаем. Анака ҳар ҳафтаинаша нишон тим. ҳавас накунен и пуле ки мегири пули хона метӣ. Ина вай ҳафта 26 та доставка $298 гирифтем. Я ҳафта пешаш чута интернету. Я ҳафта пешаш 67 та доставка шид $704. Яъне ки ози дани ма менам аҷода вирусай кун. Кастинбрюк пуше ба нишон рам пушу меги. Хеле ки гап ма буриде. Ози ку ҳама ҷода коронавирусай американцо камтар хеле благодарнианда. Масалан медонанд ки касалат рисковат мекунӣ, муҳтоҷи пули ё ки студенти ё ки ягон чизе баъд бисёр вақт чивӣ метаванд. Чивӣ масалан набинем $704 дар як ҳафта кор кадай брачкамон
типа диден, типуш $414. Яъне ки трип $414 пули $414 пули худи кору шудага, чивиш $190 додаган. Ана аксионша промоутсияро кардага $102 ай промоушен гирифтага. Яъне ки бинен да, худи ҳамин чивии додагиш қариб 20% пул аст. 30%ш чивии додага. Барои ҳамин бародаре ки Америка дем бурен кор кунед. Ака кай сар мешава? Грин карта октябрда сар меша, бародари аҳли ислом. Як бор навис, ман хондистам сообщениёта. Чиви чия? Чивиш чӣ бошад? Абдуғафур раҳмати калон. Не, ай маро зурош аст просто ки кай пар дар Инстаграм ҷавоб битен илтимос. Бародаро, ҳамин просто нишонтон метиҳем. Барои худтон да подписчикор шуда шумо. Ман як одаме ҳастам ки нағз мебинам ҳама чия дастканалина нишон тиҳемтона. Ин ҳамин Инстаграми ман. Ира чӣ хел начинак кунем? Гуфти Ислом ТВ ки тёмнишки. Ин ҳамин Инстаграми мане да. Ман да як рӯз ай 50 та сообщение зиёд менависам. Ина якташа намекушам, просто кушодам. Инҷа бародарона Камолиддин Бозоров нависта: ака салом алейкум, чӣ хел кай сар меша грин карта? Ман дар бораи ин гап мумкин ки агар нагуфта бошам я 100 бор гуфтагиам. Комментариёдам ина бо поён мекунам, ина бо поён мекунам. Надидес ина якташа меистонам, ина кушодам. Чо кади ака? Хай ина зангам зада зан набардоштум. Чо кади ака? Ман 10 бор мегӯям тона ки бародаро гӯен салом алейкум Парвиз, акаам нагӯен, додар гӯен. Салом алейкум Парвиз, ман хеле савол дорам, ина саволомай. Ҷавоб тен. Хеле чо кади ака Парвиз салом. Ин чизо бисёри баъда ман мехонам. Ҳар яктаи саломи шумо да агар ман алек нависам вақт намераса. Худованд аввал бахша мара барои ин чизо. Барои ҳамин ина бояд просто мегардонам. Истод ба фикр. Бояд тажда меистонам. Салом алейкум ака, як ду савол доштум. Тамом. То есть саволам надодестай бародари аҳли ислом. Ина Муҳаммадҷон савол агар тамошо кардеста бошӣ, бо ина гуфтестамтона саволтона сразу ҷавоб тен. Майли? Саволтонда ами салом доден, сразу савол тен. Ман иншалло мекушам, ман ҷавоб метиҳам, бисёриёда ҷавоб метиҳам. Ами шабона мебиём ба кор, хонада телевизора мемонам, даш баъзе вақт кино мемонам, кино тамошо намекунам. Мекушам Инстаграмда якта мебинам. Касе ки чо кади ака ки чӣ хели саломатиёт хубе бигам, ман ҷавоб наметиҳам шуда. Ба ҳамон ҳисоб. Азим ту вообще нанавист, я вообще удалит кардам. Олимда Дональд Трамп занг зада ку. О, тоҷикӣ ёд гирифтеста. Ваям ҳайронам ки дар Тоҷикистон чӣ ба коронавирус нест. Ба фикрам ирӯз пага самолёташа мегира мера Тоҷикистон ами Дональд Трамп. Кувалдару саломат бошен. Кувалдаруя кам дастгирӣ кунен. Бисёр бародар ба фикрам каналта надромадам надидаму. Неки ай тарзи гап задан, ай тарзи хоҳишот маълумае ки тиам ами яке ай хайрхоҳои тоҷикои. Мистер Бин хорошо. Мехом вам як хизмат кунем, баъд мурам дар хизматем. Қурбонҷон гап нест. Саволи мада ҷавоб надоден акай Парвиз Америка. Ганиев Суҳроб. Ози агар шава акай Фарода як бор телефон кунем. Пасолан ба фикрам пасоли Тоҷикистон дар Америка. Бисёр одами бақадрай. Бисёр фикри моро мехӯрада. Аммо акар як бор кан телефон кунем, мумкин ягон хел дархост намедонам ки як макати намеша, бояд 5-6 кас муроҷиат кунанд ки ва ё баъд Тоҷикистонда нависанд ки амҷад як 200 та тоҷик ҷамъ шудагӣ ягон хел раис ташкил кунем рӯй кунем. Як бор пурсидан дар кура, ман хиёл мекунам ва ё дар фикри ин чиз ҳастам. Дар бораи доруҳош, чӣ дору масалан?
вал дар рӯ канал надоштаем. Бурен канал кунем, канал кушоен, информациятона тем. Бисёр ҷодам бисёри мо русиёмон уқа зур нест. Ҳамин соб кушоен каналои русия хонен, аммо информатсияро аз 3-4 хонен, тоҷикӣ перевод кунем, видео кунем, бурорем мардуми тоҷик бинан, охи як информатсия ҷамъ кунем. Вақти грин карта буред дар консул ягон сум метӣ, конечно метӣ. Оз вақти май мешавад ку, моҳи майда вақти грин картотона ки видео мекунем дар бораи чӣ тарзи тафтиш кардани ҷавоби грин карта, баъд айвай видео мекунем тарзи ҳуҷҷат пур кардан барои грин карта. Блогерое ки ҳанӯз мая тамошо кардастен, шумоам илоҷиш бошам хеле видео кунем. Масалан баъзе одам ҳастае ки маро тамошо мекунад, ҳафти ман вайда маъқул нест. Баъзе одам ҳаст ки мада саволоша ҷавоб додагӣ нестам, ай ман хафае, каналои шуморо тамошо мекунад. ҳамин ҳисоб шумоям буроенам хеле видео кунем дар тарзи тафтиш кардани виза грин картаро, тарзи ҳуҷҷатгузорӣ барои грин карта. ин чизоя фаҳмонем, бисёр наз мешавад. Ислом ТВ канали тирам реклама кунем. Ина бародаро Ислом ТВ анҷа навистестай, рекламаш кунем. Инама пин мекунем шо. SMS ша пин кардам. Ислом парту хайҷа ягон. Чанд сум аёз рекламаш? Шӯхӣ мекунем. Ака ма да Инстаграм чопи саволша илон мекунем, баъд када бинра эфир Шариф хитой даёд боша. Шериф ҷавоб додум ту ку не? Баъд як вақт дисек аз ман да савол дод, рости гап саволошона ҷавоб додуму, баъд ҳамин любой савол да савол медодам да, любой вақти холигида савол метиҳам да, саволе ки дар кор нест, пишакум гушнай, авқот чӣ хелитем, хелит. Мисобтан ман фақат дар бораи ҳамин Америка ягон саволотон боша, тиен агар донум ҷавоб шавад, обязательно ҷавоб метиҳам. аз $200 Абдулло барои чӣ? Қурбон да ҳаминҷа ҷавоб додистам, катит гап задистам, ту зангир нестӣ Қурбон? Яка Қурбон кати Инстаграмдан вақти Инстаграмдан прямой эфир мебурам, бисёр вақт даббавка мекунам, баъд бисёр вақт клиентҳо да вақти зарулён бошум, ҳамуз клиент мегӯм, одамое ки мада бисёр вақт менависанд, ман SMS-ошона мебинам, прямой занг мезанам шона, видео кати гап мезанам. Ака ҳар як таия ма шумо доказат карда шинум, агар мӯи сар будагишам сафед мешавад, уже рехтистай мӯи сар. Мебинед? 40 да даромадем, рехтистай мӯи сар. Ака пай бахту саволам ҷавоб додем, хурсанд шудем, раҳмати кало, Аллоҳ нигаҳбон боша. Ислом саломат бошӣ. Акаҷон. Так, салом амон, бозӣ чӣ шуд 10 нафар? Дальнобойщик Миха, вай 10 нафар нест, 26 касанд. Ман гуфтам ягонша намеёбум, 10 касака меёбум ки 26 ка дилам нашид. Бисёриёшдан не гуфтан натонистам, барои ки бисёриёшон беҳад қинай визагиришон, не ки беумед накардем шона. Ҳамин хелам мақсад бидуроян мумкин натиҳанд 80%, 90% отказ гиранд. Лекин хай худованд худаш як пур мекунем медроем, яки бахташ механда, яки ҳамон вақт консул ягон хел приз мебара, ёки ягон хел звания мегира, на сенёр зурай ситораи руд маъқулш меша, виза метата. Ҳичи гуфта намеша, худаш ҳамин боло да худованд ҳамин навистест. Мебинӣ ки туғри мегира, пасо метята, виза мебиёя. Ҳамин ҳисоб ягонша отказ накардуму, ҳама шонда насиб боша 26 касиша ки ёфтум, пур кардистам. Якташ рости гап бисёр бача ки бесабр будааст, бисёр ҳақорати бисёре кард, наохондум сообщенияшо. Охи вай бачача баъдаи 10 рӯз, 15 рӯзи уже ман маҳкам кардан нависта, ман успеҳ накардам, баъд хондум. Аваям группада добавит кардам. Ҳазор ҳақоратам карда боша ки хай вай айтези шай дарсиш меша, мумкин ҳақорат накуна ояндада. Так,
ака визаи бисеи кати гирифтем грин карт. Рости гап бисеи ма дабро шид, дабро додан, иҷозат ма гирифтум ай министерствои работодатело. Собеседованиямаш дар дорум бардорам. Собеседованиама ки гузаштум, грин картама ки гирифтум, ана байва ҳамхи компютерма мекушам, гирон мекунам, ҷо да як грин картачама хеле мемонуму. Ва шумо дар якташа якта ба якта мефаҳмонум. Бо билет мегирум, мепарам, мерам Тоҷикистон. Аюҷа бо эфир мекунам, агар кӯчада яке қапи денма биёен, бо уҷа абдел нахтонда мефаҳмам. Абдураҳмон як бор навис, ака грин карта буди чанд доллар паркура. Абдураҳмон оз пеш аи видеома камтар пеш гардон, як 15 минут пеш. Қобилҷон Зарипов кап яхе ҳамашон. Яке ҳамашон бигир чӣ хечо мекунед, хурсанд мешавам е бача. Ҳар як тайвай ку бовар мекунед, ҳар як тайвай ҳисоб кунед ки оила шонда ҳеҷ роӣ накуна, $500 пул роӣ мекуна. Ҷонибек савол дода: салом алейкум, бародар, я с семьей хотел бы тоже сыграть грин карту. Вы можете помочь мне заполнить анкету? Я живу в Германии. Извини, что по-русски не успел. Спасибо за ответ. Ҷонибек, русӣ ҷавоб тим та ё тоҷикӣ? Я тоҷикӣ ҷавоб метавонам, русӣ. Я в прошлом году заполнял. Дай бог, если буду жив, здоров после коронавируса, обязательно заполню в этом году тоже. То это в октябре будет. Порсулам пур карда будем грин карта бепул бародарода, чени қуввати расидагӣ. Ози 3-4 братчикора ёфтум ва ё гуфтан ака ёрдамат мекунем барои пур кардан. Немисӣ намедонам. Та ака париж дар бораи грин карта дар бораи справкаи банк Амирҷон, справкаи банк гирифтан проблема нест. Ай Тоҷикистон. Я выиграл в 2011 году и не подошел в поступил каждый заполнил не. Не, это не влияет, Дус Муҳаммад. Якта коргари мо грин картара пур кард, посольство дромад, посольство да груба гап зад, гирифтан аз страницаш кардан бачака. Дуюм бор пур кард, дуюм бор бирид. Дромад омад гирифт. Админи бепул бошам хеле шух меша. Ойлиг агар темша ҳар моҳ $200-300 да таво ҷим мешина корша када ки. Бепулай админам. Худ отдельно да я личкатон бача. Саидшо Бутаев. Посреднико да қабуварим намебия ростига, бародар азиз. Я тебе ответил. Да Нью-Йорк меган ҳама мурдаи шумо грин карта меган. Бародар. Оли ки медона ки ами хонама мебро мара мошин мезана мекша, агар уже дар аму ақидам навистагӣ боша ки ман куҷо мерам, чӣ хеле мерам. Чизо мурдан грин карта, принкарт. Ман лиш нахудум надидам ягонта коронавирус дар кӯча. Мумкин ман касал шидум, соз шидум. Ки медона? Ҳеҷ ка намедона. Оз дани момент ман намедонам ки занам коронавирусай ё не, ё ман коронавирусам ё не, ё ки ман ози кӯча мебурам, пешам ҷурам мебиём, ман намедонам. Барое ки хеле тест набромад. Тест бромадагӣ, яки тесташ 5 рӯз, 6 рӯз, 7 рӯз пас меброяд. А як ҷо медонӣ ки ман ози тест меспорум, тестумда ман коронавирус мебурам, кӯча мебурам, ҷурам кати баъди 5 рӯз ина бинда. Масалан, худтон як бор хушу фикр кунед. Ман худман пример мебиёрам, ягон каса намехом гуноҳша гирам. Ина ман коронавирус шидум. Насиб, ака примерно. Ман коронавирус шидум. Рафтум духтур анализ супоридум. Ҷавобаш баъди 5 рӯз омад ки ман коронавирус. Ина бинед, коронавирус инкубатсиони периодаш ҳамун дар танаи одам месозагиш ай 10 рӯз то 15 рӯзай. Фаҳмидистен? Ана ку пеша анализ супоридан ман ҷуром кати салом алейк када гаштагӣ будум, намедонистум ки ман касалам. Баъдаи 10 рӯз ман касал шидум. Ҳамун момента ҷурамам касал меша. Фаҳмидистен?
барои чӣ давлат мега айхонотро набуроем? Барои чӣ давлат мега берунам буроем, ин хеле маска пӯшем? Барое ки намедонад ки ту касалӣ ё ки не. Барое ки ҳар як гап задани мо, ҳар як донача туфи мепардаги мо дар нужда ҳазор як хел вирус дорад. Ай ҳамун ҳисоб ино намехоҳанд ки мо айхонаҳоамон буроем, шинем. Давлатҳоеда ки президент гап зада метавонад мега набуроен, ҳичка намебуроя, ӯ тарафҳода коронавирус тез мемрад. Барое ки одамо набуроя гуфтанд, набуромаданаш дар кор. И Америкада набуро меги, и политсейскиёш ҳақ надорад тира мондан. Ту наоборот судда метиша ки и мая ҳаққи озодии мара поймол кардиса. Ман мехоҳам мебурам, намехоҳам не. Барои ҳамин қина ҳамҷада. Насиб бошад Ҷон Шерматов. Обязательно ман мемонам. Оз намехоҳам адвокат ман ному фамилияша тиём, лекин айсобе ки нагирифтам охи хидмат. Оё шума то ҳозир қариб $12,000 пул додагим барои адвокат. Ай ҳамун ҳисоб. Ин Акрам. Оз як секунд. Не номи сайт посредник дар бозор кор мекунем. Пас мо ака дар WhatsApp чах-чах мекардем, я шав дар склад. Шинохтум та сайтшо. Корот соза ҳаман аст. Дар як склад кор мекунӣ, кати ҷуто. Фаҳмидум, шинохтум та грин картата ба фикрам пур кардаги будем, не? Саломатиётон сӯзай, хубен, кор кардесен, насиб боша созем. Дар Нью-Йорк устои телефон. Устои телефон. Кори зурайда. Бешухӣ мегӯм. Хуршед Бохтуров якчанд сол пеш запчасти БУ кор мекарду. Ман медонед солҳои чанд буд? И солҳои 2007 буд ба фикр. 2006 ё 2007 ҳамин солҳо буд. Ай Литва запчасти мошин меовардем, мефурӯхтем. Кадоме шинохт нака правои тоҷика ки дар ин мо кор кардан меша. Ҳафиз, Америкада именно Нью-Йорка гап занем, дигар штатҳоро не. Праваи тоҷикӣ агар дошта бошем, праваи пластикӣ, мерем простой праваи американский мегирем, кати якҷоя. И закони худи Нью-Йоркда ҳаст ки агар як видеои ман дар бораи права мондагим амро агар тамошо кунем, ҳамҷода ман бо фаҳмондагӣ метавонем кӯҳай кардан. Кор кардан мумкин нест, не ки бародаро кор кардестан, навход кашондестан, питса мекашонанд, ин мекашонанд. Яъне ки ҳамин Россия бори фикр неда, Россия чӣ хелае? Бисёриётон ай граница мебуроен, медурем патентотон, патент мегӯям, сроки регистратсиятонро продливать мекунем. Ин нелегальный чия? Не ки одамо кардестан. Барои ҳамин 100%. Брат, ответь, пожалуйста, охай Дусмуҳаммад Ҳафизов. Ози фаҳмодум таку бародар. Не рӯшон 35 дақиқада ягон кас проверка кардан. Иҷа бобои калазардмон ҳамун қасуми калон метум мега мада тест ёвем ки дар давоми 5 соат мада анализа ҷавоб шартия натонистестан кардану. И гап дурӯғай, брат. Асосӣ барои ҳамин вирус ку ба фикри ман ки ман ягон духтурам нестум, ягон чиам нестум, гариниам нестум. Ба фикри ман пешай доруян ҳамин вируса ёфтана, ино бояд системаи ёфтанашад сахтар қапанд. Сахтар фаҳманд ки касала, ки не. Ҳофизҷон саломат бошед. Соат ба гуфти ҳамун Ислом ТВ ки соати маям уже 1.5 соат шуд ман дар эфир меям. Ту зиё мада чизе навистай. Я братчик, оз кор кардисте? Намепурсем. Саволи бемаънӣ. Ягон гапа чӣ гум та устои телефон? Не ба худо
очират меистан одамо. Манами рӯз Бронкс рафтагӣ будум, як бародарро бориша бурдум, додум дар магазин як ҷураш. Очират истодагиян одамо барои телефон соз кардан. Планшетошона, телефоношона, ноутбукошона соз карданда одамо очират меистанд. Хуршед Бухтуров гап нест. Як вақт Ширин буд амҷода. Хуршед Ширин кор мекард катимон. Бо ятае дига буд кимчизи саг мегуфтанша. Дар ёдум аст бисёриё ман чизум созайда. Дар Англия ягон шинос ҳаст газидор мешуд. Англияда ягон каса намедонам бародар. Ягон блогер нест амо Англияда. Англия охи визаи корӣ амо як бачак аст, номаш дар ёдам нест. Катявай мо як рӯз бояд як видео мекардем фарқияти Тоҷикистон, фарқияти Америка ва фарқияти Германия. Ам хе айсиваз гум шид вай бачак. Капаш чи ба дер видео мекунем. Камерачи надорум. Ба тамбал шидагим бародаро, тамбал. Як камерачи боша ки биёя ами гира кашола куна. Бро рафтем сёнка кунем. Мега камераро дорам аст, гап занам сёнка кунад. Нохил нест амо як камерачи дорам ки на авқот пухтаистад ме телефон наём. Камен баграм мега одамо мурдаистанд ту дарбораи телефон. Хай одамо мемранд, ҳамаи мо мемрем, ҳамамон ягонтаи мо вечни нестем. Ака парз агар фамилияи худи дига боша, зани дига боша мегзарем мегӯфтам не. Ман фамилияи занам дига, фамилияи ман дига. Ки медона Америка омадум гуфтам ягон зани американка мегирам барои документ. Аз ин биё ами як ҳама вақт менависем як по мирим иҷо савол дорем. Қурбоналиев савол тема ҷавоб метем. Қобилҷон Зарипов газетаҷилик. Биё имрӯз хондум дар Новости Россия гуфтанд рӯзи 1 июн ваксинаш барои не гап дурӯғ аст. Кама камерачи шидан. Правилаи нави грин-картада соцпомощ ҳаста. Ки мега? Як гапи дига дар бораи соцпомощ. Нью-Йорк, штати Нью-Йорк дорад соцпомощи худша. Ана США, Америка, ИМЕА меган мода, Иттилоти Муттаҳидаи Америка страховкаи худша дорад. Соцпомощ и ду намуд соцпомощ. Як намуд соцпомощш и давлатш мода метия пул. Пули давлаташ меистифода мебарем. Бо аз як соцпомощ ки штат метия шумода. Штати Америка. Штатош да мақсад штати Нью-Йорк метия. Дар асос фақат штати Нью-Йорк метия. Медонем ки балницаш медроем беғайр аз касали дандон, операция медроем скори помощ да $20 метиен. Холни шуморо анализ мекунанд. Гуфти самарқанда текширӣ мекунанд мебуранд. Барои ҳамин соцпомощ нест. Соцпомощ дар ягон ҷо нест, лекин иҷа ки омадем мегирем. Баъди 6 рӯз ба фикрам Рамазон сар меша. Ҳаматона бо фарорасии моҳи Рамазон табрик мекунем бародаро. Дар Рамазон хата бекорҳои нектон ҳаётон набурем. Кай Нурулло Нарзу бачаи отаму мохӣ. Отам мавраки зурай. Канада бирем ё ки Америка? Канада биёй бай, Канада Америка биёй навм. Наимҷон амҷа нависем. Одиназода Абдулло. Ием савол астм. Радио да нафаҳмидам. Ака радио да кути метавонад. Нафаҳмидам радио чӣ бошад. Газетаҷилик ки буд? О батшо.
газетаҷилик да ки хон туристӣ да хондаги газетаҷилики кадом шайда ки боша газетаҷилик мо да ки хондаги кай Нурулло утам мужика якҷо мешиносен утама кам хабар бигирен равен зиқ шида ҳар рӯз телефон мекунам биё ами Америкара чӣ кор мекунӣ биё бачаи ёжда беғарзи зангирӣ чӣ хешан соҳиб бачаи ёжда беғайри зангирӣ иҷада вай аста як программа аст ози ман вай просто изучат накардам да неки чанд каса фаҳмидем ки ҳам хеле гирифтагиам ман адвокатш да ду бор занг задам гуфтам мерам ки Бруклин кам меомада бояд камтар як дуртара як 3 соат я 3 чанд соат бояд ҳай када равида мошинкатӣ омада бизнес план пешниҳод мекунем бизнес план як хел бизнес плане бояд боша ки давлати Америкада фоидааш бошада чтобы американцо бинанд ки ҳақиқатан шумо фоидатон мераса Америкада мебиём бизнес план пешниҳод мекунем ва ё бизнес плани шуморо мегиранд давлати вайда иммигратсионда роҳӣ мекунанд иммигратсиони агар ҳамун бизнес плантона изучат кунад гоҳо беҳтарин фикр кадай шумо да бизнес виза метиҳад барои парида рафта омадан ахе барои грин-картагирӣ қинай грин-карта фақат ҳамин оиладор бояд шавӣ баъд ҳамин визои H1B ҳаст EB3 ҳаст EB2 ҳаст хеле визао кати мегирад H1B қинай H1B да иҷа ҳар индуо дар ин хеле калошон дигар кор мекунанд H1B гирифтан барои мардуми тоҷик камка қинай да бисёриҳои мо наметонем одамое ки масалан ози подписчикои мананд мумкин 80% H1B я нагзарем адамамҷа бачаи акаи Нурулло салом алейкум ҳамашона салом расон хонагиётон радиода бояд кор кунам Америка это не страна, это бизнес. Это бизнес, на самом деле бизнес. Масалан, хона даштаги як кайф тия мебуре кор, ами американцо худшон чихели бисёриш ами чихе корон рӯз дар рӯз дар хонаш ховаем. Мо масалан чихела мо фикри оиламона мекунем, фикри падару модарам мекунем. Ё Америкада ота учаш аз 15 солагиш айхона сир кадаги вай ҳаёти худаш кати кор кардааст. Оташ ҳаёти худша бурдааст, учаш ҳаёти худша бурдааст. Пули хонаву пули чизошон масад тақсимай. Ами соб рӯз дар рӯз дар хона ховай як бегунӣ меша меброя ягонҷода меброя 20 сол як 2 соат 3 соат кор мекуна $20 мегирам медроя медона ки пули хонаша метия фаҳмидистем. Ами ҳисоб аммо боша фикр мекунем ки ози мо мебурем кор мекунем ҷа занака пул додан дар кӯра пули хонара додан дар кӯра ҷа Тоҷикистон падару модар дарои кадан ака Рустам мулло нестуми ҳар як риждор мулло нест брат охир нест пар риша мегирам мӯи сарам дарозае хотя бы риша мегӯям қа дароз кунам мӯи сарамам дароз мешава ку баъд якҷоя камкам кайфм дод тобуш метим хеле ман агар биром Исломҷон дигар даромада наметонам чиё далека давошам Рамизҷон габза архитектор Ришод архитектори кор худма еврей каданем не евреё кокул доранд ку архитекторо ман занам архитекторам ка гуфтумша не ами компютерам харидемша ки камтар бирои архитекторӣ кор кунад ки чута хушуш надод авай пурсидан дар куре мегӯм ку кори архитекторӣ инженерӣ инженери электроникӣ мегӯям ку барои кашидан ҳамин чизода англисӣ камтар бояд боша агар англисӣ фаҳмишотон боша чизотон боша
архитектури кор кофта ёфтан осоне. ма агар Америка бурам дуромада наметавонам дига. Барое ки ма консула ҳисобе ки дурӯғ кардам да, ма турист мебиём, гуфтам омадам инҷада студент шудам, талаба хондастам. Ҳамин ҳисоб вай мега ту турист гуфтӣ омадӣ истоди. Скорее всего наметавонам. чихел кардам инҷа ҳамин бачаҳо илтимос дар бораи ислом, дар бораи дин нанависен, нағз намебинам. админи маям гуфтан дар кора ки админ дар бораи хеле чӣ гум дар бораи исломӣ гап занен гап нест, леки мулло намеган, ислом домло меган, меган чизоям илтимос нанависен. барое ки туғри нест да. Ман шумо деҷада дар бораи ислом нақл накардистам, дар бораи омадан Америка фаҳмондистам. Агар ришм шумо дар ақл набоша, чӣ ҳисоб нагирифтистам, ҳисобе ки мӯи сарман дароз охи. мӯи сар дароз шудаги. Ҳозир ман ришман гирам, агар ранги адуванчик мешавам. ҳамин ҳисоб риш мондагиам ки кам-кам мӯи сарма баҷо кунам. баъзе одамо риш надоранд, кусаанд. Амо да дуо кунем ки ришошон бирояд. ТЖК бахт нависта ки Америкада кадом миллат бисёрай. Дар асос инҷа бисёр ҷӯтоанд. Да ин ман Нью-Йорка мегӯям, дига штаторза набудам, барое ки ами киёшон бисёрай. ҷӯтои кокул доранд ку ҳар якташ 9 та гудак дорад. Инҷа як коргари мора шӯи апаш бандагӣ кард, 36 сола ҷӯт. бачак 36 сола 9 та гудак дорад, 9 та. ҳамунҷода сайт кушода хайр ҷамъ кардиста буд барои оилаи ҳамун ҷӯт. Аки ина бинеда, ӯ рӯзам дар Инстаграм лайв карда будам ку ино 9 касанд. Аки ҳисоб кунем баъда 20 сол калони гудакаш 29 сола мешаванд. Майдакиш 20 сола. 9 та гудакай. Як та акашон агар камакак почаш чарх зана, бизнесаш пеш нарава ё ки ягон хеле қарздор шава, банкрот шава, ино уламо доранд, совет уламо мегам, ҷамъ мешаванд. анаки бинен, ту худут акал додар 8 та дорӣ, отат бо 8 та дига амакӣ дора. Амакиву холаву аммаву тағо. Мешава ҳисоб кунем падар модар ҷамъи 18 кас, 9 таи ота, 9 таи оча, акош, апош. Аки ҳисоб кунеда. Просто мада интересне, 18 кас плюс зану шу мешава 20 кас. Бо 9 таи 8 таи дига аквот. ана бо агар ягон акат шука зан кардагӣ боша ё апат шу кардагӣ боша, бо уҷа 3-4 таи дига ё ҷамъ мешаванд, меган ами як кори ятаи аймо пеш нарафтиста, чӣ кор мекунем? қадри имкон мегам минимум $1000, максимум $5000 пул партоя. 20 кас агар $1000 пул партоя мешавад $20000. ки ма 100% уверенам ва ё бобошонам зинда, бобошон бо 8 таи дига бобо калон дора, биби калон минимум $50000 пул ҷамъ мекунам. фаҳмидистем? ин фақат ба дуруни хучондам. ҳамин фарзандкунӣ бояд ҳамаи мо як ҳаракат кунем, фарзанд кунем, фарзанддор шавем. ҳамихе ино баъд пулошон ҷамъ мешавад, банкрот мешаванд, бибинӣ ки акаҳо додар пул партофтан, дастгириш кардан, пеш рафтан, инам хелеам да. ислом роз мекунад. ислом ТВ ном та нагуфтида? камор кори сантехникӣ ниёзи файзло зура. Сантехнико минимум $20 як соати коришона мегиранд. леки як проблема дора ки агар ягон хел зданяи 5 этажа 6 этажа лифт дошта боша, специални лифт надошта боша, ту унитазу ваннара бояд ба даст брори боло.
лифт мумкин нест омадан. Ман онҷо не ки баъд каунтар $20 як соат меброяй патаки бинӣ. Не ки кори зуре, агар сантехники зур бошӣ, ман 100% медонем ки агар сантехники зур бошӣ бародар, иҷада як моҳ ду моҳта нишон метӣ, баъд уже ойлик $30-35 мешавад. Мутахассиси зур бошӣ бародар зуре. барои ман Нью-Йорк зуре. Агар англисит зур бошад, дигар ҷоҷда любой ҷоҷда имсол Рамизҷон грин-карта аввали видеома кушоед аст, саволатон ба ҷавоб додам. Амисо бародаро Макс Ҷамолзода видеои пештарамам там ман ака ҳаракат намекунам, хеле уже 1-2 соат шуд прямой эфир даём. ман ҳол дар хитои дизайн интерьер коркасан начо сошид мехоҳам Америка. Амҷа хитои да боши кам-кам англисита соска ака именно нисбати кор кати ака дизайнер, дизайн интерьер. Инҷа ки омадим, агар иншоалло омадӣ, як пеш як одам мебарам, як ҷуҳутаям хеле кухни дизайн, кухни вай дорад, компанияи кухни ҷамъ мекунад. Хеле дизайнер кофтаста мебе. Ҳатта аст як сайт аста, медонӣ чи аст сайта номаш? Ман та чихе фаҳмонам, чихе нависам? Амҷа менависам. Дизайнер амҷа боши агар на Fiverr, я программая Fiverr, дута рея ба фикрам. Нависам, дидӣ? Аммо Fiverr дадро регистратсия кун, ном фамилията, навис ки ту дизайнер интерьери, одамо бисёр муроҷиат мекунанд. Гап нест, гап нест. Вай турник барои курткакашонӣ харид. Курткама кашон мекунам. Муҳаммад Мадуллоев ягон саволда ҷавоб надодум, гап надорум мегӯяд. Охи саволтона гап занем. Додестам саволора ҷавоб додестам ку. халқ охи бародару мегӯянд ки дар Россия карантин эълон кардагиян, халқ дар хона хоҳад чӣ кор кунад? Бародари азиз инҷа медуроям, кам-кам тамошо мекунам. Амҷа акаи Муҳаммад Мадуллоев бародари азиз саволта успед накардам, бахшиш хафа нашав. Як бор дига навис, успед мекунам, мехоҳам гап нест. Рустам ака, дар питания як одам чанд пул расход мешавад средний? Питания агар худут масалан ман зану кати дар як моҳ таги $200 расход мекунем. Ислом гап нест, гап нест. Шанси бурдан чанд фоиз? Шанси буридани грин-карта фоиз надорад бародар. Аки ин сол гуфтестам 55,000 одам мебарад. Неки чанд кас споридагия отчётода нест. Отчёти точниш. Ака мо отчёт кати сравнит ку фоизиш мебарад. Мумкин 4%. Ай ҳар як ба фикри ман ҳар як государство по статистикашон 4%ша мегиранд ай споридагиё. охи нефтигаzoви делада бародар англисит боша, хеле корода ба филм англиси рости гап намедонам. кадоме ки ман ёфт, ман обязательно дастгирӣ мекунам. Чӣ ба не? Тата бугу Нуруллои ҳаёти нав гузашт. О бача. Ба фикру медонанд, ози ман як бор нависумшона. Ман хелаш векачон гап назадам. Имрӯз телефон кардам, ки температура доштум, аммо вақти температура дорим да телефон кардам. Камтар хавотир шидам, ки ман касал шудам. Чӣ? Ҳар рӯз телефон мекунанд, обязательно гап мезанам, ҷошон ҷаннат шава акай Нуруллоа. Турбизнес, сфераи турбизнес. Нью-Йоркда турбизнес
агар ташкил кунин тоҷикоро оварданда виза катиди ёрдам кунишона как туристически биёри иҷа да Америка нишонти агар мумкина ай Тоҷикистон бисёр вақт одамои меомадагӣ бисёрш обратно намера. Ай 100 кас мумкин 40 касш обратно рава, 60 касш меистанд. номеромо кай рафтан мешим худо хоҳад. ответи грин карта май навистагӣ агар иваз нашавам. эфиру саволотунам тамом шид. Хай маям эфирма мекушам. Суроб Каримов мая ёфтан ами видеома такжда комментария монен. Ман ҳама комментариётуна мехонам. Ҳама комментариёро. Абсолютно. ҳозиражда ки мада кам менависен 80%, 90% дар давоми ами як ҳафта ман ҷавоб мегардонам комментариётун. Агар саволи бемаънӣ бошаву видео дошта бошум, чӣ кунем? Видеома тамошо кунем ба савол тенохи. Барои ки баъзе савол метен ки Америкада расход чанд сум чӣ хелай. Ман ами видео кадаи мондагиам. Ин мина дар бораи маош, ин мина дар бораи ойлик, ин мина дар бораи кори сета корои ами топ мегӯям ку сета корои зури Америка. Масалан тоҷико кор мекардагиданд. Амухе видео мондагиам. Акум бисёриётон ютуба намефаҳмед, бисёриётон не камтон. Дуроин подписаться кунед манда агар тонин колокольчика зер кунед, реклама кунед. Агар хоҳен, нахоҳен ма ҳеч гуфта наметонам. Америкада инҷа демократия, ма шуморо маҷбур карда наметонам. И азим гишна буда, админи ма я ҳаёт гишнае, да кай намедонам администратори ма гишнае. Ами апай Бунафшамо чанд бор навистанд манда барои хайр кардан. Дар комментариёи ютубам навистен манда. Ма дар ҳамон комментари як бародаре ки дар Россия хайр мекунад навистумша, намедонам ак шумода мебуроянд связда намебуроянд. Ҳамутаи видеои ман да комментарияда нависен. Ма ҳамун комментарияту намепартум. Бунафшамо агар ози гӯш кардиста бошам. Не, ма сарм вайрон намеша. ҳамқа савол метиҳанд ҷавоб додестем. майли дар намозотон дуо кунед муҳоҷирода бародаро, барое ки ҳақиқатан дар Россия будагӣ муҳоҷирода кам тарака қинай. Дар бораи Америка ҳечи гуфта наметавонам, барое ки Америкада масалан айхона ҳеч кас шумо ҳақ надорад сир карданда. Хона даем, бачаҳо хона даем, як бироянд танбалӣ накунанд, ами камакак бироянд кор меёванд. Кор нест. Бироянд ами велосипед харанд, ба велосипед авқот кашонанд Америкада. Чем ягон хел хайр пурсидана Америкада будагӣ бародаро. Агар гапм сахтам расидиста боша, ма гап мезанам. Кор нест нагӯем. Нест гуфтаги гап нест. Агар худо нишонад ягон инвалид бошин, давлат шуморо любой хел падишка мекунад. Ҳамин ҳисоб бародаро агар дар ҳамун намозотон дуо кунем ки бародарои ниёбудагӣ касал нашаванд. Умуман ҳама касал нашаваю. Ям муҳоҷирое ки дар Россияянд ҳақиқатан кор надоранд, хонаҳошон урусуро ма медонам да сир мекунанд ай хонаҳош. Ҳамин ҳисоб дуо кунем дар ҳаққшон. Ҳама каса обод боше. Умедворам бисёриётона саволотуна ҷавоб додум. Ҳамҷа якта акай Муҳаммад буд хафа шид аз мо. Хафа наша бародар. Бо иншоалло ҳафтаи дига медурам связда. Ма апай Бунафша пастайна мехонам ай шуморо. Любой комментарие ки дар таги видеои ман мемонед, ман мехонам. Ҳамуда майли хай. Деметай нафаҳмидам. Бародаро, боз як бор дига ҳаматонда салом алейкум. Дар амони худо бошед, куҷо набошед, ҳама вақт сарбаланд бошед. Дуо кунед дар ҳаққи моям. Иншоалло документон шавад, Тоҷикистон мебиём, ҳамҷа баъд ягон ҷоя аренда мегирему, калон карда бепул ҳаматонда чӣ саволе дорем, чашм ба чашм гап мезанем, ҳаматонда фаҳмонда метиём. Агар илоҷиш боша, грин картотонам пур мекунем. Эҳтиёт шавед. Дар амони худо бошед. Дастотуна 30 секунд шӯен пастайна.
лоҷиш боша, агар дистанция дошта донен як кас бошен, маскатонам пӯшен, айто набуря. ҳисобе ки ҳам кас дигаре касал накунем. обод бошем. видеои амир ӯзоз як камерачи ма занг зад бекор боша мерем видео мекунем дар бораи маска мепартем. хайр.